Ҳаматон ба салому алейкум, дӯстони азиз. Як апаи мо, модари мо муроҷиат карданд, ки хеле шароиташон вазбин аст. Дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунем, ки дар ин дунё ҳеҷ кас посбон намемонад, ҳама мемиранд. Наздик аст, дӯстон, ҳамеша дар дили кас аст. Хайр, касе ки хайрхоҳ бошад, дар рӯи экран картаро гузоштагӣ, карти Душанбе Сити, як ҳама каса кӯмак мекунем, то ки шароиташон нақш шавад, дӯстон. Хай, ҳозир видеои то охир тамошо кунед, то хонавошона навор мегирем, баъд худашон сухан мекунанд. Ба ҳамаи шумоён якҷаҳон ташаккур ва як чиро нукта намонам. Дӯстон, ами аз шумо хоҳиш мекунам, ки ба ҷои ҳар хела комментария ҳамин як дастгирӣ кунем, хеле хуб мешавад. Ҳеҷ кас намехоҳад, ки шароиташ вазбин бошаду дар шароити вазбин зиндагӣ карда бошад, дӯстон. Ҳама мехоҳад, ки нағз, хушу хурсандӣ зиндагӣ кунад. Барои ҳамин сабаб, дӯстон, як дастгирӣ мекунем, апаҷони мо чоргар. Инҷа хонашон, дӯстони азиз, мебинед. Хеле ки дидесетон, хонаҳо уже пешина хона, боғашон ҳаст. Хонаҳоя ҳамеша навор мегирам. Ман ёрдам талаб кардам ба шумо. Ман аз шаҳри Конибодом, қишлоқи Равот, кӯчаи А Қодиров 34. Ман барои шумо ёрдампурсӣ, кӯмакпулӣ, ёрдампурсӣ ба шумо талаб карда муроҷиат ба чиғ задам. Мана ман иштирок кардам. Ду фарзандама, се фарзандама. Як фарзанд хизмат ба рафта омад, азоб кашида омад. Гиронами рафтаги буд, маҷбурӣ гиром раду, инвалидам буд, инвалидский коғаз буд. Рафта омад, соғ саломат. Россия рафт, кор накардагиш не, фақат документ ба кор мекунад, халол. Мен дута инвалидама, нехватка, шароит қиинтар, азоб азоб мекашем. Мардикорӣ кара кор мекунам. Як рӯз ба чанд пул меояд, модар? Як рӯз ба молинда 30-50 кор мекунам, через день мардикорӣ. Сарва мебурам, худам сеюм приступ инфаркт. Аз забонам мондам, ҳозир аз як тарафи гӯшам мондагӣ, ман наста шунида наметонам. Ман маҷбурӣ бачаҳо шуда маҷбурӣ кор касодиям. Ҳозир таможнавая коба даромдагӣ, инҷанда уборсагинда кор мекунам. Ман пеш мардикорӣ саронда буд, ҳозир ку мардикорӣ таможнанда, таможня работанда. Ин писарчаам гап намезад, мана 8-солагинда акун гап засод, ҳамонандиям ду духтар. И духтарчам нехватка, сам себе гап мезанад, гашта гашта гап мезанад. Бурумда буравад, ёфта наметонам. Бо секин худаш даромда мебиёд. Талаби муаллима домашнинда дарс метиҳанд, муаллима омда дарс метиҳад. Ҳамонандия муаллима гапашро гӯш намекунад, мебиёд, яқти механдонад, шерпирӣ мекунанд, сонни иҳо дарс кунӣ медорад, лекин нависа наметонад ҳардушам, дута инвалидам. Коғазҳо ҳаст, коғазҳо ҳай, мана инвалидский коғазҳо, инвалидский коғазҳо мана. Ҳозир баъди охири навор расмаша мегирам, мемонам охири навор бе. Вая ман маҷбурӣ будам, писарчаи хизмат бифисондам, а касеам қарз гирифтагӣ будам барои иҳона ё ваяш ба леченияш ба худама лечениям ба бо писарча гусел хизмат омад, гусел кардам ба бо дуюм касса пул кушодам, бо касса пул гирифтам. Барои раба гусел кардам. Ҳама талаб кардам, ёрдам талаб рӯёнда нашуд. Маҷбури акаса сони пул гирифта муроҷиат карда фисондам. Акасамам ҳозир мана қарзамам, мана хонаҳо, ҳозир хонаҳоям мебинедтон. Ҳам ба шумо ба илтимос ёрдам метитон меман ба бева бошам. Ман се фарзанда бепадар худам калон кардагӣ. Карти Душанбе Ситон ҳастам? Ҳа, ҳаст. Неам туштан гирид, карта ба номи кӣ шудагӣ? Ба номи писарчаам шудагӣ. Ному фамилияш не богӯ? Маҳмадов Шоҳрух. Маҳмадов Шоҳрух Суҳробович. 2001 сол. Номери карта чанд? Номери телефон ба қӯй шудагӣ? Ҳа, номери телефон. Номери телефон чанд? Номери телефон 98 98 34 34 62 62 79 79. Карти Душанбе Сити. Карти Душанбе Сити. Хуб, рӯи экран бимонем. Худо хоҳад иншоаллоҳ одамое ки хайрхоҳ бисёр ҳаст, иншоаллоҳ ҳатман. Светчиҳоям гӯед укоҷон муроҷиат кардам, светчиҳоям талаб кардам, рӯзи рӯзи рӯзои рӯзанда рафтагӣ будам. Маълаш мо кӯмак мекунем, симои кара метиҳем. Кара метиҳем, а худамо ёрдам гуфта муроҷиат кардам. Омдан якта шочка мондан света вай накара брафтан. Сима қӯшкаришам не. Сима нака аз кӯча то хоная. Омдан шочка мондану мана дуюм ҳаитам омсоз ёрдам нест. Худо хоҳад иншоаллоҳ меапа картома иншоаллоҳ пул тӯб мешавад. Обязательно омда оли свечи ва ё мо ҳаст кашида ҳатман шароити шуморо хуб мекунем иншоаллоҳ. Ҳозир ман наворба мегирам апа, наворба мегирам, ҳамаша пешкаш мекунам мухлисонба. Анакнун апаҷон якта охири гапи мо ҳамин барои як мусофирангоҳ дар ҳаққашон дуо кунед ки бисёри одамо касалхор рафтаастанд. Падару модар надиданд дар мусофирӣ, баъзе одамо фарзандталаб ҳастанд. Барои ҳамин одамо якта дуо кунед апа, якта омин кунед. Илоҳи фарзандҳои надидагиҳои одамо фарзанд бинад. Мана ман фарзанд дидаму худо иншоаллоҳ талаб додаму, лекин нехватка бошад, там пешдода фарзанд бошад шуд. Ҳамо ба илоҳим шумонам фарзанд беритон, соғ саломат ба дунё оваритон, соғ саломат калон кунитон. Илоҳим падару модар надидагиҳоям падару модарошонам соғ саломат ҷоҳошон ҷаннатанда шаванд, тинҷи амонӣ хораванд ваҳонам. Илоҳим падару модару муҳтаҷшудагиҳоям ҳамунҷанда ҷоҳои дуранда кор карда соғ саломат ба пешашон биён, ба оилашон расида биён, дасту почокашон дард набинад. Илоҳим соғ саломатишона тиянд, караги кору меҳнатиҳошонам ҳалол шаванд, соғ саломат ба дасташон оликҳошона гиранд, ба оилаҳошон муроҷиат карда фисонанд, ба дасташон рӯёнда гиранд. Илоҳим дасту почокашон дард набинад. Илоҳим тинҷию амонӣ ҳамунҷанда кор карда, ба зеб кор карда, ба рӯшноӣ рӯёнда соғ саломат гарданд. Амин. Аллоҳу акбар. Хуш омадед, раҳмати калом апа. Саломат бошед.